Дидам ки қариб ҳаққонӣ як табақи калон буд, хеле истеъмол кардед, хӯрдед. Чӣ хел худа ҳис мекунед? Саломатим беҳтар. Бо метонам хӯрде, вақт дошта. Саломатим беҳтар.